Малика, илтимос, зуд ронед. خواهش میکنم زودتر رانید. چینجی است؟ التماس تستر. یافته؟ این دختری ابله رو به یگان داد و فریاد زیادتی برگردان. فهمیدی؟ ما چی هم خیلی ماشین سواری کردن میگیریم. با شما چی رخ داد؟ اینقدر سوال چی لازم؟ من روزنامه‌نگار. سوال دادن کاری بواسطه من است. بعد من وظیفه‌دار نیستم که شما رو کجای خواهید برم. ببخشید که دغلی کردم. هیچ گپ نیست، آروم شوید. نام من پرویز. نام شما چی؟ مالکا. مالکا. من شرلوک هولمز نیستم، لیکن حس میکنم که با شما چی حادثه شده است. التماس تلویزیون رو بردارید. خواهش میکنم. سلام علیکم. یگان خدمت؟ کمتر پایان کنید. در ماشین شما کارمند ما نشسته است. من باید او را به کارخانه برم. گمان میکنم که او با شما رفتن نمیخواهد. گوش کن جوره. اینش به تو دخل ندارد. برعکس فکر میکنم اکنون به من دخل دارد. وی به ما شرطنامه دارد و شرطهای شرطنامه را اجرا نکرده گریخته است.
ин духтар қаллоб аст. ман ба ҷои ту мешудам, аслан ба ӯ бовар намекардам. гӯш кун малика, агар ту бо мо кор кардан нахоҳӣ, бояд шартномаро қатъ кунӣ ва ҳар чӣ зудтар ин корро ба анҷом расонем, ҳамон қадар мо аз ҳамдигар тезтар халос мешавем. мефаҳмӣ? ман ба ҳеҷ куҷо намеравам. пурсидан мумкин? моро чӣ хел ёфтед? ту бисёр кунҷков менамоӣ. телефонатро ба онҳо дода будӣ? ҳа, ба фикрам дар телефонат барномаи махсус насб карданд. манаморо аз куҷо ёфтанд? метавонем телефонатро партоем? акнун чӣ бояд кард? чӣ илоҷ меёбем? ором шав, ман фикр дорам. маро тарс фаро мегирад. мефаҳмам. худатро ба даст гир. илтимос маро ба хонаамон баред. азиза, бозуро аз даст додем. коррект. барнома ҳам телефонашро надида истодааст. хоб шудааст. онҳо медонанд ки ту дар куҷо зиндагӣ мекунӣ? ҳа, ин хел бошад ба он ҷо рафтан хатарнок аст. фикр мекунед онҳо дар он ҷо буда метавонанд? албатта. дар хона падарам бемор. хоҳиш мекунам тезтар равем. ором бош. ба падарат занг зан. хуб, лаббай. алло, дада, алло, ассалом. салом маликаҷон. ман фикр кардам ту аллакай парвоз кардӣ. аҷаб ҳамкорони нағз доштӣ. онҳо барои хабаргирии ман омаданд. чӣ? кадом ҳамкорон? мумкин ман гап занам? марҳамат. салом маликаҷон.
гӯш кун малика ҷон. бо ӯ гап зан. ман ба ту салом додам малика ҷон. чаро хомӯш истодаӣ? ассалом. малика ҷон, ба гапи ман гӯш кун. ман мефаҳмам ки ду дар ҳарос афтодаӣ, лекин намедонам ки барои чӣ. байни мо бо ту як ду масъалаи ҳал ношуда монд. малика, ман боварӣ дорам ки инҷо ягон иштибоҳ ҳасту халос. биё бо ҳам вохӯрем. чӣ гуфтӣ? шумо дурӯғ мегӯед. ту маро гунаҳкор мекунӣ. аммо дар ин ҳолат ҳам ман аз ту хафа нестам ва ҷонибдори ту ҳастам малика ҷон. шояд ҷамшед туро тарсонда бошад. вай ба дили бисёриҳо ҳарос меандозад. лекин мо ягон хел нияти бад надорем, бовар кун. агар ту бо мо ки ҳамкорӣ кардан нахоҳӣ, пас ба назди ман омада бояд шартномаро бекор кунӣ. фаҳмидӣ малика ҷон? не, ман намеоям. чой гиред амоҷон? ташаккур. гуфтам ко ҷамшед асабонӣ аст. вай бисёр вақт асабашро идора карда наметавонад ва метарсам ки ба падарат зарар мерасонад ва ба ҳамаи ин ту гунаҳкор мешавӣ. малика ба ту чӣ шуд? малика? ба ман нигоҳ кун. маро мешунавӣ малика? ягон ҳодиса рух надодааст. ором шав. малика, ту маро фаҳмидӣ? агар хоҳӣ ки падарат сиҳату саломат бошад, тез ба хонаатон биёд. акнун азиза, ту маро гӯш кун. агар ба падарам даст мерасонӣ, ман туро мекушам. дафт шавед аз хонаамон. ва боз ман медонам ки ту чизеро пинҳон медорӣ. дилатро пур гир. ман ҳақиқатро ошкор мекунам. пушаймон мешавӣ. дигар ба ман таҳдид накун. ман чӣ кор кардам? ҳамааш дуруст буд. биё рафтем. ту бояд дам гирӣ. ҳамаш хуб аст? ҳамааш хуб аст, беташвиш бошед. мо бояд равем. майлаш, саломат бошед. хоб омадҷон. эҳтиёт кунед хутона. ташаккур барои меҳрубониятон. ҳеҷ гап не, ин кори ҷонии мост. саломат бошед. худо нигаҳбонатон. сафеда чӣ кор мекунӣ? ҳоло фикр мекунем. алло. салом алейкум. ها пешпардохтро гирифтем, ташаккур. ман мефаҳмам. илтимос моро бубахшед. ин ҳолат ба мо нахости мо рӯй медиҳад.
аввали малика якбора бад шудамонд форс-мажор шудамонд. ман ба шумо ваъда медиҳам ки дар номади кор ба шумо дигар духтаракро беҳтарашро меёбем. фаҳмидам. шумо асабӣ нашавед. фаҳмо. хуб, хайр. аз пушти як духтари аблаҳ инқадар проблема? маликаро ҳатман ёфтан лозим. аксаш ба мизоҷ бисёр маъқул шудааст. пайдош мекунем. зиқ нашав шеф. ино ҳамаш тоза. кӯшиш кун ки там гирӣ. дар аз дарун қулф мешавад.